اونو аю сра хай меомадаги бо аю тарафамера ина хай падез дар омадем так бигем 2 метр ина якам мефроем так все якам даем и хоно неja так неja кладовкаи ҳамаи хона не кладовка ана ижаш хона худаш ина хона ремонт кардаги хуб ина даронои хона ама фақат медрӯи тоза мекунӣ ҷамъгир мекунӣ зиндагӣ мекунӣ ина биай туалетш нишон медиҳам туалет термос ҳама чотка аст отдельный туалет отдельный баняш чизаш ина кухни пухни ҳама ба қонуну қоидааш як пол мол ҳама задагӣ ҷои чиз чора хай исмиша ҳар ки ки мехара харидор кас ки мебин чӣ мекуна мебина худаш ба таби дили худаш бо кухни пухниша мебина ина главни свет